ҳафтаи равон дар толури Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки кормандони дастгоҳи марказии кумита, масъулони шабакаҳои телевизионӣ, инчунин намояндаи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши иттилоотии омӯзишӣ баргузор гардид. Чорабинӣ ба шарҳу тавзеҳи муҳтавои стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 бахшида шуда, ҳадафи он баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии тақвияти корҳои фаҳмондадиҳӣ ва мусоидат ба татбиқи самараноки сиёсати давлатии зидди коррупсионӣ арзёбӣ гардид. Зимни ҳамоиш намояндаи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳадафҳо, самтҳои афзалиятнок ва вазифаҳои асосии стратегияи мазкур маъруза намуда, таъкид кард, ки мубориза бо коррупсия танҳо вазифаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ набуда, балки масъулияти муштараки тамоми мақомоти давлатӣ, муассисаҳо ва ҷомеаи шаҳрвандӣ мебошад. Ҳамчунин зикр гардид, ки дар марҳилаи дуюми амалисозии стратегия таваҷҷӯҳи асосӣ ба таҳкими шаффофият ва ҳисоботдиҳӣ, пешгирии омилҳои коррупсионӣ, истифодаи васеъи технологияҳои рақамӣ дар хизматрасониҳои давлатӣ, баланд бардоштани фарҳанги зидди коррупсионӣ ва тақвияти корҳои пешгирикунанда равона карда мешавад. Дар идомаи ҳамоиш масъалаҳои марбут ба риояи талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон роҳҳои пешгирии ҳуқуқвайронкуниҳои хусусияти коррупсионӣ дошта, баланд бардоштани масъулияти хизматчиёни давлатӣ ва нақши васоити ахбори оммад дар ташаккули фазои оштинопазир нисбат ба коррупсия мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Иштирокчиён таъкид намуданд, ки воситаҳои ахбори омма ҳамчун минбари муҳими иттилоотӣ метавонанд дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи аҳолӣ, тарғиби арзишҳои шаффофият, қонунмеҳварӣ ва таҳкими мавқеи ҷомеа нисбат ба мубориза бо коррупсия саҳми назаррас гузоранд.